شما گفتن تا ممکن فرق دوتا تلفن در چیه؟ ایش نوت 40 پرو коробкаш сауза, айш бошад сери, яки алюминий свет. Фарқашон дар чие? ҳозир шумо як ба як мефаҳмонам. Салому алайкум дӯстон. Вақти шумо Умедҷон ва магазини Realphone. Дар магазини Realphone ҳама номи телефонҳо ҳастанд. Бемалол дар рақамҳои экран муроҷиат кардан то мумкин аст. Телефоне ки дар дасти ман шумо дидасен, ин телефони Infinix Note 40 Pro. Оперативкаш 12 плюс 12, памяти 256 гигабайт. Ва ҳозир боша ира мекушам, якча нишонтон метиҳам. Так, якча бок шудагӣ буда за витрина хелешам мекушам мекунам, чтобы шумо да фаҳмо шавад. Хоб, ана телефон свети сиёҳ шай. Телефони ки ҳозир ман кушодастам, дар комплекташ чӣ дорад? Ина марҳамат дидан то мумкин ай. Хоб, комплекташ ҳамаша як тараф мегирем. Як дақиқа брат, ҳозир 1 минут. Хоб, ин хеле значокҳои барои Infinix стикерҳо дорем. Симча барои сим-карта. Так, барои стекло задан пленка, ин гарантии талон, стеклош, ич холи сиёҳи худаш ҳастад. Тамом. Ин комплект худаш ҳастад. Дар комплектиш ин телефон боша ина. Марҳамат дидан то мумкин. Ого! Свети сиёҳи тёмно-синӣ, ранги iPhone 15 Pro Max, свети кабути тёмни. Вот, ана сиёҳ нарисондагӣ иҷада ва дар комплекти ин телефон худаш ҳастад. Дӯстои азиз, блок питания 70 ватта блок питания доштааст, бистар зарядка. Ай барои чи бистар зарядка? Барои ки дар комплектш ҳам хеле оҳо, наушниша дизидай. Бо на дизидагӣ. Наушниша дизидай касе. Ина дар комплект бо кабел дорад, бистар зарядка, ишам кабели бистар зарядка, ҳами телефон худшай. Воп, ана ки телефона дидем, дӯстои азиз. Ин комплектша фаҳмидем. Ака комплектаси телефони дигари ҳам авур бинем ку чи фарқият дорад ай телефони дигари мо. Кани дар комплекти ирам ҳамухе чиз ба фикри ман ва кани иҷара бинем. Ҳамо бумага, ҳамо коғаз, ҳамо чиз. Логотипо, ягон чи дигари дагӣ нест. Бача, изват самона ки. Бача. Стекло, ҳамо коғаз, ку. Ягон чи фарқ намекунад дӯстои азиз. Ҳамаш як чизан. Даже характеристикашон вақте нарисондагӣ ирам дар комплект стекло дорад, ин коробка худаш. Просто ини знаки ки дар ин хадаш дидесен, ин знаки ҳамон BMW бигем ки коллаборатсия қати ҳамон компания кардага, просто ба дизайни ҳамон, яъне ки барои мухлисои BMW. Касе ки любители мошинои BMW, компания BMW, ин хеле телефон метавонад ки Infinix харидорӣ кунад. Лекин ягон на знаки BMW мондага, на ягон стикери BMW мондага, бигем ки ягон значок шуд ки дар пушти телефон бизани, як чиз дига кунӣ. Не, ягон чиз дига надорад. Ягон чиз фарқ надорад. Кукани телефонша мебинем. Телефонша, вот агар оҳо телефонаш набошад, инҷо шаид десен, дар значок дорад. Ин значоки BMW дар инҷа нишон дода ки шуто ҳам дӯстои азиз марҳамат, мо қати компания BMW коллаборатсия кардагем. Тамом. Ягон чиз дига фарқ надорад. Ҳамаш як қавра. Хоб, масъалаи дизайниш қати ҳам ҳамаш як хелай ва дидан то мумкин аст ки ин хеле кам бигем ки корпусаш дига хелтарай. Ранги ини глянсови нест, просто корпус глянсови нест ёки матови нест. Камтар хатча дизайни автодизайни ранги BMW доштааст. Тамом. Ҳамаш як хелан. Ҷои колонкош ҳам даша як хелай. JBL айшам JBL. ҷои сим-карташ ягон чиз фарқ намекунад. Дӯстои азиз, ба ҳамин хотир нархи телефон ҳар душам яхе мондагем. Аз сабаби оне ки дар ҷои телефон қиматтар ҳам бошад, қати ҳамин телефон яхе мондагем. Дӯстои азиз, барои ки баъзе клиентҳои ҳастанд ки мумкин любители BMW нестанд, любители дига фирма, ба ин хотир барои ҳама яхе чизан нарх набошад. Так шо успед кунед, магазини Realphone омада харидорӣ кунед. Нархи телефон бошад дар магазини мо Infinix Note 40 Pro, нархаш дар магазини мо дани момент хато накунам 23990 рубла, 24000 рубла ин телефон дар магазини Realphone. Ва агар ки ира 8/128 харидорӣ кунед, куҷо шид? 8/256 ва 22990 рубла. Ин бошад Note 40 шай, B Pro шай. Ин Note 40 шай нархиш бо 20000 рубла буда, яъне ки 2-3000 рубла фарқ мекунад. Магазини Realphone шумо дар телефонои Infinix, Redmi, Realme, Poco, так иҷа ҳаста Honor, Samsung, любой намо телефоное ки нав бромадаган барои шумо пешниҳод мекунад ва иҷа боша хабардора телефон харидорӣ кардисан ва ёро мишад намекунем ва мо корошан кардан гирам бо микрофон қад пеш баён нарем. Хати шумо буд Умедҷон ва магазини Realphone барои заказ рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кардан ген. Магазини Realphone дар хизмати шумо. То дидор, то видеои дигар. Баъд нуфта намад ки дар иҷа авиакаса дорем. Авиакаса Real Avia метавонед ки ба нархи дастрас билетҳоро харидорӣ кунед. Билетҳо ба ҳама самтҳои ҳам Россия ҳастанд, ҳам Тоҷикистон ҳастанд. Барои муроҷиат рақамҳо дар рӯи экран. Ҳамин рақамҳо муроҷиат мекунед. ва магазини Realphone чикор мекунад? Шумо да авиакаса, яъне ки авиакаса Real Avia шумо да билетҳоро ба нархи дастрас навишта метиҳад. 925-371-0388 номерои WhatsApp шай. Дар WhatsApp менависӣ, худо хоҳад авиакаси худаш ҷавоб метиҳад. Хоб, дига чӣ мегем?
ҳама гапҳоро гуфта шудем. Адресо марҳамат дар телеграм нарх навои телефонҳо ҳастад. Бемаҳол дида омада харидорӣ карданатон мумкин аст. То дидор, то видеои дигар.